Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон. Дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хуб дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, маҳаллаи Гранд Завод. Девол забор аз анамиҷо сар мешавад дӯстон. Анами забор хонаи фурӯшӣ аст. То ҳамин стена як ҳад мешавад. Аз ин тараф дар мактаб, масҷид, дар ин тараф ҳам як мактаби дигар ҳаст дӯстон. Гранд Завод тарафи поён мемонад. Дар ин ҷо латоки ҷубори об медароем ба даруни хона дӯстон. Як ҳавли замини 8 сотиха дӯстон. 8 дар хона дорад, 3 то санузел, 236 квадрат. Ду бино аст, як бинои якошона, бинои дуюмаш ду ошона дӯстон. Об свет камбудӣ нест, бочкарам дорад, дарахтои мевадиҳандарам ҳаст. Дар кунҷи замин дӯстон як ҳоҷатхона ва як ошхона, дедонхона аст дӯстон. Заминаш ҳамвор. Хоб аз бинои якум сар мекунем дӯстон. Роста ки медароем як калидор мешавад. Аз тарафи дасти рост як хона ва ин ҷо як подвал аст дӯстон. Подвале ки дидем дӯстон, анами калидора, таги анами калидор аз анамиҷо то даруни анамун санузел аст дӯстон. Аз тарафи дасти чапмон дуюм хона дӯстон. Хонаи сеюм, як зали калони дигар. Дар ин ҷо ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад дӯстон. Камтар светояш, лампочкааш камбудӣ дорад. Хоб ин ҷо як хонаи дигар мешавад, спальни. Як тиреза аз тарафи бари бино. Инҷо бошад як тирезаи дигар аз бари бино. Инҷо бошад дӯстон, ҷои ванна термикс дорад. Пони кафе. Ба бинои дуюм мезгарем дӯстон. Бинои ду ошона. Аввалан ба боло мебароем. Аз тарафи дасти рост якум хона. Хонаи калон калон. Аз тарафи дасти чап ду хона. Роста ки бошад ҷои санузел. Дар якум ошона бошад дӯстон, якто комната дар ин ҷо, дуюмин комната дар тарафи дасти рост. аз тарафи дасти чап бошад кухня аст дӯстон. торик аст, кухни гарнитур дорад. инҷо бошад як ваннаи дигар, термиксаш қатӣ. На бари бино дӯстон.
ростаки гуфтем ҳоҷатхона аст, дар ин ҷо бошад ҷои дедонхона ва алобхона аст дӯстон. замини киштукориам дорад, обсвет гуфтем мушкилӣ надорад дӯстон. як бор дигар такрор мекунем, хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, маҳаллаи Гранзавод, 8 сотиқ замин, 8 дар хона дӯстон, 3 то санузел, 236 квадрат, як бино, ду бино дӯстон ва бинои дуошона 236 квадрат обши. нархи ин хонаи фурӯшӣ дӯстон 750 000 сомон, боз муомила дорад. варианти алиши мешавад ягон мошини арзонтар бошад дӯстон, предлагат кунен, алишам вариантош ҳаст. номерҳо барои тамос 988 62 99 92. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанен, ватсап ҳаст дӯстон. соҳиби мулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад. хоб дӯстон, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем.